ҳамдиёрони азиз, мувофиқи талаби хоҳишмандон ангури ҷавси маҳаллиро нишон медиҳам. ин ангури ҷавси маҳаллии худамон аст ки аз бобоҳамон мондааст ба мо. ин бениҳоят ангури бомазза аст, лекин ниҳоят душвор охирашра мепусад. мана ҳамин ангури ҷавс аст. дидед? мана ҳамин ҷавси маҳаллии худамон. ниҳоят ангури зебо, ширин мешавад, дертар мепазад, охирда мепазад, лекин чунон ширин мешавад ки ва бо як маззаи хосе дорад. мускат гуфтанӣ ба худаш хос мазза дорад. ангури ҷавс. аз ин ҳам ниҳолҳояшро ман дар замин гӯрондагӣ ҳастам. хоҳишмандон метавонанд зимистон аз ман дастрас кунанд. мана инаш бо белис аст. дидед? инҷа ман велис дорем. яхте дига ангури бениҳоят зурро нишон диҳам, баъд баромада равам. ана ин ангури сафед. ин бозор равад агар ҳама ҳамин ангурро мехаранд. ангури белаи акатсия. вай хушрӯгиро бинед? хушрӯгиашро дидед? калон калон сафед. бозорда мана ман гуфта меистад. мана ман гуфта меистад бозорда ина бинед. ин ягон ангури сафеди маҳалли мо ба ин ангур намебурад. ана боз як ҷои дига нишон медиҳам. инҷадан пухтааст. ана ин ангури афсона, кишмиши афсона инҷадан будааст. инҷадан доштему. мана дидед? афсона. кишмиши он рӯз нишон додам ку. инаш аватар. инаш беҳамто. пайвандҳо, пайвандкардагӣ барои хосгорҳо, барои талабгорҳо. инаш беҳамто. инаш белая акатсия. ангур будааст, неки зур будааст. афти маззааш он қадар ширинам набошад ҳозирашда, лекин афта бинед бозор ба ҳама аз ҳамин ангур барои болои дар сахон гуфта мегирад. ина бинед. дар паноҳи худо бошед, ба гурӯҳи ангур ва боғ бошед, наворҳоро интизор шавед. ба гурӯҳи ангур ва боғ подписатсия шавед.